президентҳои тоҷикистон ва афғонистон эмомалӣ рамон ва ашраф ғанӣ дар як тамоси телефонӣ ҷараёни ташвишовари рушди вазъи низомиву сиёсӣ дар афғонистонро мавриди баррасӣ қарор доданд. Зимнан ба шиддат гирифтани вазъият дар минтақаҳои шимолӣ бо Тоҷикистон ҳамсарҳади Афғонистон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда шуд, хабар дод хадамоти матбуоти президенти Тоҷикистон. Ин суҳбати телефонӣ Раҳмон ва Ғанӣ дар ҳолест ки ҳаракати Толибон рӯзи 4 июл эълон кард ки 110 вулусволӣ аз 370 вулусволӣ ё тақрибан 30% ҳудуди Афғонистонро тасарруф кардааст. Толибон аз ҷумла иддао дорад ки аксари манотиқи ҳаммарз бо Тоҷикистонро зери контроли худ даровардааст. Шоми 3 июл беш аз 300 тан аз низомиёни нирӯҳои давлатии Афғонистон ба ҳамлаи Толибон тоб наварда ба қаламрави Тоҷикистон фирор карданд. Дар даҳаи 3 моҳи июн беш аз 150 тан аз ҳарбиёни афғон низ ба хоки Тоҷикистон ақибнишинӣ карда буданд. Бино ба гузориши хадамоти матбуоти президенти Тоҷикистон, Эмомалӣ Раҳмон бо изҳори нигаронӣ Ашраф Ғаниро аз ҳодисаҳои нави маҷбуран аз хати сарҳади давлатии Тоҷикистон ва Афғонистон убур кардани хизматчиёни низомии кишвари ҳамсоя дар ҷараён гузошта, дар баробари ин таъкид кардааст ки мавқеи устувори Тоҷикистон нисбати қазияи Афғонистон аз дахолат накардан ба умури дохилии он ва дастгирии ҳамаҷонибаи талошҳои ҳукумати расмии он ҷиҳати истиқрори сулҳу субот ва амният дар ин кишвари ҳамсоя иборат аст. Дар робита ба ин Эмомалӣ Раҳмон таъкид кардааст ки Тоҷикистон чун кишвари ҳамҷавори Афғонистон ҳамеша манфиатдори оромӣ ва субот дар ин кишвар буда, дар ин мавқеъ минбаъд низ устувор хоҳад монд ва аз ҳамаи талошҳо ҷиҳати пешбурди музокироти сулҳ байни афғонҳо ҷонибдорӣ менамояд. Дар рафти суҳбат ҷонибҳо ҳамчунин оид ба дигар масъалаҳои мубрами муносибатҳои дуҷониба аз ҷумла дар соҳаи амният табодули афкор анҷом дода, зарурати таъмини амнияти сарҳадро бахусус таъкид карданд. Пешрафтҳои ахири Толибон нигарониҳоеро ба бор овардааст ки ҳукумати кунунии Афғонистон метавонад баъди хуруҷи такягоҳи асосияш нирӯҳои эътирофи байналмилалӣ суқут кунад. Вазорати дифои Тоҷикистон ҳафтаи гузашта хабар дод ки нирӯҳои мусаллаҳеро ки дар хати дуюми ҳимояти марзи Афғонистон қарор доранд ба ҳолати омодабош овардаанд. Тоҷикистон бо Афғонистон 1370 километр марзи мустақим дорад ки рӯи маҷрои Амударё ва Панҷ мегузарад. ҳимояти аксари манотиқи ин марз ба далели релефи мураккаби кӯҳистонаш хеле мушкил аст.